салом, шарҳи як хабар. Шартҳои ВНЖ ё худ ҳуҷҷати иҷозати зисти муваққатӣ ҳангоми издивоҷ дар Русия вазнинтар гардид. Думаи давлатӣ тағйирот дар бораи то 3 сол зиёд кардани ҳамзистӣ ҳангоми ақди никоҳ бастан бо шаҳрванди Русияро барои ба даст овардани иҷозат барои иқомати муваққатӣ ё худ РВП дар Русияро рӯзи сешанбе қабул кард. муаллифони тағйирот раиси Думаи давлатӣ Вячеслав Володин ва раиси Кумитаи оид ба умури Иттиҳоди давлатҳои мустақил Леонид Калашников зикр гардиданд. бояд гуфт, Володин қаблан дар шарҳи ислоҳот ба хабарнигорон гуфтааст, ки Думаи давлатӣ зина ба зина мушкилоти ҷойдошта дар соҳаи муҳоҷиратро бартараф хоҳад кард. назари ӯ чунин аст, ки пас аз ворид намудани тағйироти мазкур, бастани ақди никоҳи қалбакӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ барои зудтар ба даст овардани шаҳрвандии Русия бефоида хоҳад буд. иловатан Думаи давлатӣ дар қироати аввал лоиҳаи қонунеро қабул карда буд, ки ҷазо барои ташкил кардани муҳоҷирати ғайриқонуниро сангинтар мекунад. барои хабару маълумотҳои бештарро ба даст овардан саҳифаи мо пресс-атиҷиро дар Инстаграм, Телеграм, Ютуб ва Фейсбук пайгир бошед.